салом дӯстони азиз, тамошобинони гиромии Тоҷфар. Бисёре аз шахсоне ки грин корт буриданд ё ин ки ба амрико муҳоҷират мекунанд, онҳо дар зеҳни онҳо суолҳои гуногун чарх мезанад ва яке аз ҳамин суолҳо бастагӣ дорад ба пайдо кардани ҷойи зист. Албатта беҷои зист намешавад, яъне хона дар ҳама ҷо, дар ҳама ҳолат барои шахс муҳим аст. Тасаввур намекунам ки вақте ки ба ягон ҷо меравед ва шумо ҷойи зист надоред. Яъне аз ҳама муҳим ман ба он андеша ҳастам ки агар шахс дар муҳоҷират болои сараш як кулба дошта бошад, гурусна набошад, дигар ҳама чӣ мешавад. Яъне хона ва ғизо аз ҳама муҳим аст. Азбаски ман дар Нью-Йорк зиндагӣ мекунам, донишу таҷрибаи ман вобаста ба Нью-Йорк зиёдтар аст. Чунки дар минтақаҳои дигар шароит фарқ мекунад ва ҳар як аёлот мушкилоту яъне талаботи ба худ хосро дорад. Бед агар аз Нью-Йоркро мисол биёрем, чунки унҷо мусофирон хеле зиёд ҳастанд, бахусус аз Тоҷикистон, аз кишварҳои собиқшӯравӣ ва инҷо масъалаи манзил чунин аст. Аслан хонаҳоро дар кадом шароит ба иҷора медиҳанд? Якум, шумо бояд санадҳои расмӣ дошта бошед. Хуб, грин карт дошта бошед, агар бисёр хуб, яъне грин картатон ба шумо кӯмак мекунад. Рақами иҷтимоӣ ё social security мегӯянд, инам воқеан кӯмак мекунад, яъне бисёр муҳим аст. Ва ҳамчунин ба хотири он ки иҷорадиҳанда бовар ҳосил кунад ки шумо шахси боэътимод ҳастед, кредит скор, яъне ки ҳамон баҳогузории қарздиҳию қарзгириятона мехоҳад санҷад. Инҷо бонкҳо ба ҳар як шахс метавонад ки қарз диҳад, қарзҳои хурд. Масалан, кредит карт мегӯянд, яъне ҳамон кортҳои қарзӣ мегӯянд. Ҳамин кортҳои қарзӣ метавонад аз $3000 то $5000 дошта бошад ва аз ҳамоне ки шумо дар як моҳ чанд пулаша сарф кардед ва сари вақт чӣ қадараша баргардондед, яъне дурӯғчӣ нестеду ба ваъдаатон вафо мекунед, яъне аз уҳдаи қарз гирифтану додан баромада метавонед. Вобаста ба ҳамин нишондиҳанда шуморо баҳогузорӣ мекунанд ва баҳои аз ҳама хуб аз 700 то 800 аст. 680 бад нест, аммо аз 700 то 800 ин хуб ва хеле хуб баҳогузорӣ мешавад. Барои ҳамин иҷорадиҳандаҳо мехоҳанд ки кредит скори шуморо бубинанд ва чунки дар оянда ҳамчунин пардохти иҷора, пардохти ҳаққи телефон ва ҳамчунин хизматрасониҳои коммуналӣ ба ҳамин кредит скори шумо таъсир мекунад, чунки ин ниҳодҳо метавонанд ки ба банк дар бораи мушкиле ки бо шумо доранд хабар диҳанд. Яъне кредит скор лозим аст ва ҳамчунин нишон додани даромадатон, ки шумо метавонед ки даромади шумо кофӣ ҳаст ки барои пардохти иҷора, яъне даромади шумо барои пардохти иҷора кофӣ ҳаст. Агар ҳаминҳо фароҳам бошад, шумо метавонед ки хонаро ба иҷора гиред. Воқеан хона ба иҷора гирифтан дар Нью-Йорк мисли хона харидан аст. баъзан муҳоҷиро ҳамдигарро табрик мекунанд, мегӯянд ки муборак шавад, шумо иҷора гирифтед, чӣ қадar хурсанд мешаванд. барои он ки баъзеҳо 2 моҳ 3 моҳ хона мекобанд ва ин ҷараён хеле пурфишор ва бисёр сахт аст. бахусус агар шумо дар хонаи ягон дӯстатон зиндагӣ мекунед ки хонаҳои онҳо ҳам танг аст, шахс албатта дар хона бо як каси дигар зиндагӣ кардан худашро роҳат ҳис намекунад. ва агар барои ҳамин муҳоҷиро кӯшиш мекунанд ки ҳарчи зудтар хонаи худашона пайдо кунанд. Акнун агар шумо ҳамин санадҳоро надошта бошед, яъне даромадатона нишон дода наметавонед, чунки навомадед, ин табиӣ аст. дар ин ҳолат баъзе аз иҷорадиҳандаҳо косайнер, яъне ҳамимзоро қабул мекунанд. барои ин муҳим аст ки шумо як дӯсте ё ки як аъзои хонаводае дошта бошед ки даромадаш бисёр бошад, яъне аз худаш даромади худаш болотар бошад, то ин ки
масъулияти шуморо ба уҳда гирад. Яъне агар шумо он як санада имзо мекунад ки агар шумо пули хонаро дода натавонед, пас вай косайнер, яъне ки кафил аз ба ҷои шумо вазифадор мешавад ки пули хонаро пардохт кунад. ин ҳам масъулияти бисёр калон аст. бисёр вақт одамон чунин масъулият ба уҳда гирифтан намехоҳанд, чунки дӯсту хеш ҳам ҳар хел буда метавонад. баъдан шумо мехоҳед кӯмак кунед ва дар бало монданатон ҳам мумкин аст, ёне ба мушкил гирифтор шуданатон ҳам мумкин аст. хуб, ин шароите буд ки яъне бо косайнер ё ин ки бо даромади худатон чӣ гуна хона иҷора гирифта метавонед. акнун масъалаи дигар ин намунаи хонаҳо ҳаст. дар амрико студио ин ҳамон якхонагаҳо ҳаст. агар ба таври осонтар гӯям, дар шаҳри душанбе, дар минтақаҳои ибразим ва саховат биноҳое буд ки открытая лестница мегуфтанд, яъне ки бо зинапояҳои боз. якхонагаҳои онҳо аслан мисли студиои амрикост, яъне ки медароед ва танҳо як хона ҳаст. дар тоҷикистон оно якхонага ҳисоб мекарданд. якхонагаҳои инҷо мисли духонагаҳо ҳаст, яъне як хонаи хоб дорад ва як зале ки унҷо бояд телевизор тамошо кунеду хӯрок хӯреду мисли як ҷои нишаст. муҳоҷиро ҳам хонаи хоб ва ҳам ливинг румро барои гӯем ки ҷои хоб истифода мебаранд, яъне ки мисли духонага ҳаст. сехонага бошад, агар се ҷои хоб дораду, духонага бошад ду ҷои хоб дораду якта ливинг рум ва сехонага бошад се хона дораду якта ливинг рум, яъне як ҷои нишаст. яъне хонаҳо чунин тақсим мешаванд ва мутаассифона хуб вақте ки одам зиёд мешавад, соҳибхонаҳо ҳам аз он сӯистифода мекунанд ва барои мисол соҳибхонаҳое ки аз баъзе соҳибхонаҳо агар дар хонаҳои шахсӣ бошанд, хонаҳоро хурд тақсим мекунанд ва масалан як хонае ки бояд як ҷои хоб бошад, она ба ду ҷои хоб тақсим мекунанд ки дар он танҳо як рахти хоб ва як камод ва ҳамун роҳгузар мемонанд. тамом. ва баъдан ин хонаҳоро ба арзиши хонаҳои духонага ба иҷора медиҳанд. ва акнун арзишаш бо сабаби он ки солҳои ахир тавассути Мексика муҳоҷиро зиёд ба амрико ворид шуданд ва бисёрашон ба шаҳрҳои калон мисли Нью-Йорк омаданд, арзиши иҷора боло рафт. ҳоло якхонага, ҳоло студио аз 1500 то 1800 доллар аст ва якхонагаҳо аз 1700 то 2200 доллар аст барои як моҳ. сехонагаҳо, яъне духонагаву сехонагаҳо аллакай аз 2,5 то 3,5 доллар арзиш доранд. албатта ин хеле гарон аст ва дар ин ҷо ҳам ҷамъ кардани ин маблағ осон нест, аммо имкон дорад ки шумо иҷораатона пардохт кунед. бояд ду кас кор кунад ва агар як нафар кор кунад, агар аммо ҳуҷҷатҳояш расмӣ бошад, шумо метавонед ки кӯмакҳои иҷтимоӣ бигиред ва як нав зиндагиатона пеш бубаред. як хубияш ин аст ки агар шумо дар Нью-Йорк дар ягон хона 30 рӯз зиндагӣ кардед, аллакай шумо ҳаққи сокини ҳамон доимии ҳамон хонаро пайдо мекунед ва шуморо ҳамин хел гирифта пеш карда намешавад. барои он ки як иҷорагиро аз хона пеш кунанд, соҳибмулкҳо бояд ба додгоҳ муроҷиат кунанд. вақте ки ба додгоҳ доданд, додгоҳ муайян мекунад ки бо кадом сабаб шумо пули хонаро надодед. бисёр вақт ба манфиат мешавад ки агар шумо соҳибмулкро огоҳ кунед ки бо кадом сабабҳо шумо пулро дода наметавонед ва аммо кай метавонед ки пулро пардохт кунед. ин ҳолатҳо дар додгоҳ ба шумо кӯмак мекунад. ҳамчунин барои онҳое ки ҳаққи расмии зиндагиро дар Нью-Йорк доранд, барномаҳои гуногуни иҷтимоӣ ҳаст ки барои пардохти ҳаққи иҷора кӯмак мекунад. ин барномаҳо ёдовар мешавам ки барои танҳо нафароне ҳаст ки расман дар Нью-Йорк зиндагӣ мекунанд ва ин барномаҳо аз 1 то 3 моҳ ва дар баъзе ҳолатҳо то 6 моҳ ҳаққи иҷораро кӯмак мекунанд.
барои пайдо кардани чунин барномаҳо шумо бояд танҳо дар Google серч кунед ки Home Base Program, яъне Home Base Program, ҳаминро серч мекунед ва ин барномаҳоро пайдо мекунед, муроҷиат мекунед ва яъне тасдиқ мекунед ки шумо воқеан ҳам шартнома доред ба номи худатон, яъне ҳар моҳ ҳамин гуна маблағро пардохт мекардед ва бо кадом сабабҳо феълан пули хонаро дода наметавонед. яъне ин барномаҳои Home Base Programҳо дар ҳар минтақа ҳаст, вобаста ба зип-код фаъолият мекунад ва шумо метавонед ки ба он муроҷиат кунед ва аз хизмати онҳо баҳра баред. ва ҳамчунин як чизи дигарро мехоҳам илова кунам ки вобаста ба теъдод. вақти гирифтани хона ҳама вақт аз шумо мепурсанд ки шумо чанд фарзанд доред, яъне чанд кас зиндагӣ мекунад. бисёр вақт барои оилаҳо хонаи иҷора пайдо кардан душвор аст, чунки иҷорадиҳандаҳо намехоҳанд ки хонаашонро ба оилаҳое бидиҳанд ки кӯдаки хурдсол доранд. аз як сабаб баъдан онҳоро баровардан душвор мешавад ва аз ин рӯ баъзе муҳоҷиро маҷбур мешаванд ки теъдоди кӯдаконашонро пинҳон кунанд. масалан 2 кӯдак дошта бошанд, 1 кӯдак гӯянд, 3 кӯдак дошта бошанд, 1 кӯдак гӯянд. акнун ин вобаста ба ҳолат аст. баъзе хонаҳое ҳаст ки мефаҳманд ки шумо 3 кӯдак дореду 1 кӯдак гуфтед. дар ин ҳолат шуморо метавонанд ки аз хона берун кунанд, чунки шумо шартномаро вайрон мекунед ва баъзе соҳибхонаҳое ҳастанд ки ба ин аҳамият намедиҳанд. дар ин ҳолат бисёр вақт ҳамин билдингҳо, яъне биноҳо ки дар он ҷо сокинони бисёр дорад, барои оилаҳои кӯдакдор зиндагӣ кардан гӯем ки қулайтар ё ки мувофиқтар аст, чунки менеҷментҳои он ҷо бештар вақт аҳамият намедиҳанд ки шумо дар хонаатон чанд кӯдак доред. яъне муҳим шумо пули хонаро сари вақт месупоред, ин барояшон кофӣ ҳаст. акнун пайдо кардани хона. пайдо кардани хона дар Нью-Йорк мешавад ки худатон пайдо кунед, ин каме душвортар аст, ва ё ин ки тавассути риэлторҳо, яъне миёнаравҳо. мутаассифона ҳоло риэлторҳо ҳаққи хизмати худашона боло бурдаанд. бештар як иҷора буд, яъне шумо агар ки хонаатона $2000 мегирифтед, $2000 депозит медодед ва $2000 ҳаққи риэлтор медодед ва боз як моҳа пардохт мекардед. аммо ҳоло риэлторҳо ҳаққи хизматашона аксаран 1.5 моҳ кардаанд, яъне қариб $2600 ё $3000 мегиранд агар хонаи шумо 2000 бошад. ва дар бораи депозит, яъне депозит ин охирон моҳи пардохт аст. яъне агар шумо 1 сола контракт кунед ва танҳо 1 сол зиндагӣ кунед, 11 пули 1 моҳ медиҳед ва баъд 10 моҳи дигар пули хонаатона пардохт мекунед ва моҳи охир, яъне моҳи 12 агар рафтанӣ бошед, менеҷментро огоҳ мекунед ва ҳамин депозит бо депозити худ зиндагӣ мекунед. баъзе менеҷментҳо мегӯянд ки шумо бояд ҳамон 1 сола пули контрактатона пардохт кунед ва агар хонаро вайрон накарда бошед, ягон ҷояша нашикаста бошед, депозитатона бармегардонанд. агар ки хонаро яъне шикаста бошед, ҳамомаша шикаста бошед, ошхонааша ва деволоша шикаста бошед, дар ин ҳолат аз ҳамон депозитатон он хонаро гӯем ки шикастагиашона барқарор мекунад. хуб дӯстони азиз, ин буд чанд маълумот дар бораи хона дар Нью-Йорк. онҳое ки тоза ба сафар мебароянд ба ягон хешу дӯст дошта бошед хеле хуб аст, чунки барои давраҳои аввал бароятон кӯмак мекунад. бе дӯсту бе хеш ба сафар баромадан якаме душвортар мешавад. ҳатто агар хешатон дар штати дигар бошадам, тавсияи ман ин аст ки ҳатман ба назди ҳамон хешатон равед, то ин ки барои моҳҳои аввал барои як роҳатона пайдо кардан бароятон осонтар шавад. муваффақият ва барори кор.